тамошои видеоҳои 18+ ва сайтҳо метавонад ки шуморо депорт ва ё ин ки паси панҷара барад. Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар як шумо хуб ҳастед. имрӯз хостам ки дар бораи як-ду проблемаи асосии муҳоҷирон каме ҳарф занем, чун ояндаи ин чизҳо барои шумо дарди сар нашавад. дӯстон, бисёрии шумо огаҳ ҳастед ки ба наздикӣ як оператсияи анаконда буд ки махсусан барои проверкаи телефони муҳоҷирон низ равона карда шуда буд. вақте дар ин оператсия муҳоҷиронро медоштанд, телефони онҳоро низ ба пуррагӣ тафтиш мекарданд. Сейчас операция «Анаконда» проходит. Ваш телефон нужно будет проверить на содержание. Конкретно интересует Google, Яндекс. Просмотр меня интересует с малолетними, с родственниками, с животными. Выйдите отсюда, я скажу, куда заходить. Вот Chrome, открывайте. Chrome. История. Медленно листаем. Что-то такое смотрели, что я перечислил? Не. Телефон ваш? Кроме свой. вас кто-то пользуется? Не, я один. хеле дидед, ин телефони мо метавонад ки дар оянда низ барои мо дарди сар шавад ва сабаби баъзе бадбахтиҳо шуданаш ҳам аз эҳтимол дур нест. ва боз як хабари безеби дигар дар интернет нашр шуд ки аз 5 март сар карда пулис ҳаққи проверкаи телефон ва инчунин истифодаи данни телефонҳои муҳоҷиронро пайдо мекунад ва метавонанд ки геолокатсияи шуморо бинанд, инчунин оператсияи бонкии шуморо тафтиш кунанд, шуморо саволҷавоб кунанд ва боз якчанд мушкилиҳои дигар. албатта барои ҳамаи ин мо бояд телефонҳои худро ҳамеша омода созем. мо ҳамаи инро ба ҳисоб гирифта як телеграм-канали закритӣ ташкил кардага ҳастем ки дар он ҷо ҳалли ин мушкилиҳоро қадам ба қадам ҳамаашро мефаҳмонем ва оянда низ боз ният дорем ки дар он ҷо на танҳо проблемои тоза кардану проверкаҳои телефонӣ, инчунин проблемои оилавӣ, проблемои бизнесӣ, проблемои пулӣ ва ин чизҳоро низ дар ҳамон ҷо дабавит кунем. боз дӯстони азиз, барои бехатарии шумо як дарси бепул ташкил кардага ҳастам ки онро мо сиёмка кардем. силкаашро дар ҳамин поёни видео мегузорам. дароед ва аз дохили бод дарси бепулро пахш кунеду ва ҳатман телефонҳои худро тоза карда ба чунин оператсияю проверкаҳо тайёр бошед. хуб дӯстони азиз, ман фикр мекунам ки аз ин видеои мо шумо ҳатман барои худ чизҳои заруриро мегиред ва ин видеои бепули мо барои шумо ҳатман кӯмаки худашро мерасонад. ҳатман ҳамин лаҳза дароед видеоро тамошо кунед ва ин видеоро ба ёру дӯстону наздикони худ фиристед то онҳо низ аз ин информатсия огаҳ бошанд.